хизматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар таърихи миллати кӯҳанбунёдамон барҳақ бо ҳарфҳои зарин навишта мешаваду абадӣ боқӣ мемонад. боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки иқдому ташаббусҳо ва мактаби бузурги сулҳофарии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро ҳам дар дохили мамлакат ва ҳам дар хориҷ эътироф менамоянду меомӯзанд. Нашраи расмии ҷумҳурии тоҷикистон рӯзномаи ҷумҳурият ба хотири инъикоси воқеии хизматҳои мондагори пешвои миллат дар эҳёи давлатдорӣ, рушди фарҳанги миллӣ дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон озмуни ҷумҳуриявиро зери унвони Эмомалӣ Раҳмон ва эҳёи давлатдории миллӣ аз 10 июн то 10 ноябри соли 2021 баргузор намуданд ки имрӯз дар муассисаи давлатии қасри ҷумҳуриявӣ фарҳанги Данғара аз рафти баргузории он натиҷагирӣ карда шуд. Дар оғози чорабинии номбаршуда дар толори муассисаи давлатии қасри ҷумҳуриявӣ фарҳанги Данғара рӯйнамои китоби Эмомалӣ Раҳмон ва эҳёи давлатдории миллӣ ки дар он 31 матолиби беҳтарини давталабон ҷамъоварӣ шудааст муаррифӣ карда шуд. ҳамзамон дар даромадгоҳи қаср намоиши ҳунарҳои миллӣ ва асарҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил карда шуд. дар чорабинии мазкур намояндагон аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Данғара, инчунин аҳли зиё ва меҳмонон аз хориҷи мамлакат иштирок намуданд. бояд гуфт ки ба озмун аз ҷониби давталабон зиёда аз 300 мақола пешниҳод гардида, аз ин шумора 200 матлаби пурмазмун ва серхонада аз ҷониби ходимони давлатию сиёсӣ, адибон, журналистон, омӯзгорон ва мутахассисони соҳаҳои гуногун ба таб расиданд. من ابراهیم جان دوستالزاده عضو اتفاق نویسندگان تاجیکستان هستم. در آزمون نشریه رسمی جمهوری تاجیکستان روزنامه جمهوریت که تحت عنوان امامعلی رحمان و احیای دولت تاجیکان راه اندازی شده بود اشتراک نمودیم و امروز بسیار خرسند هستیم که صاحب افتخارنامه شدیم. таври таъкидгардӣ намояндагони давлатҳои гуногуни олам аз ҷумла Ӯзбекистон, Афғонистон, Россия, Қатар ва Олмон низ аз рӯи муҳаббате ки ба сарвари давлати тоҷикон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доштанд, бо пешниҳоди матолиби воқеӣ ва пурмазмун дар ин озмун иштирок намуданд. бинандаҳои азиз, чуноне ки иттилоъ додем, дар озмуни таъсиснамудаи рӯзномаи расмии Тоҷикистон, рӯзномаи ҷумҳурият, иштирокчиёни ин озмун аз якчанд давлатҳои ба мо дӯсту ҳамсоя иштирок карданд. аз ҷумла яке аз иштирокчиёни ин озмун, ғолиби ин озмун шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон аст. банда Ҷаъфар Ранҷбар. дар озмуни ҷумҳуриявӣ рӯзномаи расмии Тоҷикистон, рӯзномаи ҷумҳурият, шумо зери кадом унвон мақола пешниҳод кардед? خب مقاله من تحت عنوان شاهد جانبازی‌های امامعلی رحمان هستم. در این موضوع چیزی نوشته بودیم، با دوستان محبت کردن در روزنامه معتبر جمهوریت و نشر رساندن که امروز خوشبختانه اینجا دعوت هستیم و این مکافات را دریافت کردیم. аз шумораи умумии матлабҳои ба озмун пешниҳод шуда муаллифи 30 мавод дар вазъияти тантанавӣ ба ҷоиза ва мукофотҳо қадрдонӣ гардиданд. Шарофиддинова Амина ҳастам, омӯзгори маркази ҳудудии аз навтайёркунии омӯзгорони вилояти Самарқанд аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳастам. албатта ман дар дил гуфтаниҳо доштам ва сари ин гуфтаҳое ки аз нӯги хомаам рехт рӯи коғаз ман бисёр нанишастам, зеро он ҳама дар дилам буд чандин солҳо ва он чиза фаровардам ва ҷонисорони ана ҳамин сулҳ, ваҳдатро бояд қадр кард. ба ҳамин унвон чӣ кардам? мақолаи омода кардам ва имрӯз иштирок дорам мана дар хушбахтона дар ҳамин маросими ҷамъбандӣ ва инқадар хурсанд шудам ки инҷо ҷамъ омадагонро дида. дар ҳақиқат хизмати раис ҷумҳури тоҷикистон, пешвои миллат, пешвои муаззам Эмомалӣ Раҳмон дар нигаҳдорӣ, дар якпорчагии ҳамин кишвар, дар нигаҳдории сулҳ, ваҳдат тоҷикони ҷаҳонро боз ҳам хонаи умед аст ин Тоҷикистон ва умед бахшидани Эмомалӣ Раҳмон имрӯз сазовори таҳсин аст. хеле хеле сазовори таҳсин аст. ҳамин тариқ аз рӯи хулосаи доварони озмун як нафар ба шоҳҷоизаи озмун, 2 довталаби дигар ба гирифтани ҷои якум ва 2 иштирокчии дигари озмун ба гирифтани ҷои дуюм ва 3 нафари дигар ба зинаи сеюми озмун мушарраф гардиданд ва инчунин 23 нафар иштирокчиёни фаъоли озмуни мазкур бо ифтихорнома, мукофотпулӣ ва тӯҳфаҳои хотиравии муассисони озмуни мазкур қадрдонӣ карда шуданд ва ҳамин тариқ ғолибони озмун чун рамзи 30 соли истиқлол 30 нафарро ташкил намуд. беҳрӯз ёдина, Фирдавси Бобоназар аз ноҳияи Данғара барои барномаи иттилооти ахбор.